бахшида ба 31 солагии рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббуси як гурӯҳ ҷавонони дӯстдори варзиш дар байни деҳаҳои ҷамоати деҳоти чусти ноҳияи шаҳри нав дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мусобиқаи футбол байни калонсолон баргузор гардид ки даври финалии он ҷамъбаст карда шуд. ҳамагон хуб медонем ки таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои муаззами миллат аз ҷумла ба ин намуди варзишани ба футбол зиёд аст. мо дар партави сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ин футболро ба роҳ мондем. мусобиқаи футбол давоми як моҳ идома карда дар даври ниҳоӣ барои ҷои сеюм дастаҳои Баҳористон ва Узунияк миёни ҳам рақобат намуда дастаи Узунияк бо ҳисоби 2-1 ғолиб шуда соҳиби ҷои сеюм гардид. ҳамин тавр дар даври финалӣ дастаҳои Чӯзӣ ва Зарбадор байни ҳам қувваозмоӣ намуданд ки дар он дастаи Чӯзӣ бо ҳисоби 4-0 пирӯзӣ ба даст оварда соҳиби ҷои якум ва дастаи Зарбадор соҳиби ҷои дуюм гардиданд. ғолибони мусобиқаи футбол бо ҷом, медал, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои молӣ сарфароз гардонида шуданд. Дар маросими ҷоизаспорӣ роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон суханронӣ намуда ҳозиринро барои таваҷҷӯҳи бештар ба футбол ва рушд додани он дар маҳал, инчунин тақвият бахшидани чунин мусобиқаҳо дар байни деҳаҳо ва ташвиқу тарғиби футболи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ роҳнамоӣ кард. Қайд бояд кард ки пешниҳоди президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба Созмони милали муттаҳид ҷиҳати эълон намудани рӯзи ҷаҳонии футбол ба со рамзист ва ин пешниҳодро ҷавонони ноҳияи шаҳри нав низ дастгирӣ намуда барои рушди футболи тоҷик камари ҳиммат мебанданд. албатта ки худ варзиши қосиди сулҳ аст, яъне пайвандгари наслҳост. мо бо мақсади ин чизро ташкил намудем ҳамроҳи ҳамсифон ки байни деҳаҳо дӯстию рафоқат бошад ва мо ҳам хел тасмимам дорем ҳамроҳи ҳамсифон ки оянда низ баргузории чунин мусобиқоти варзиширо байни на танҳо як ҷамоати деҳоти чуст, балки байни ҷамоатҳои ҳудуди ноҳияи шаҳри нав ва баъзе аз ҷамоатҳои ҳудуди шаҳри ҳисор ки бо мо ҳам сарҳад ҳастанд ташкил намоем. футбол аз маъмултарин намуди варзиш дар ҷаҳон ба шумор рафта аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва Федератсияи футболи тоҷикистон ҳамасола ҷиҳати рушд бахшидани ин самт заминаи мусоид фароҳам оварда мешавад. дар ин замина дар доираи барномаи рушди футбол барои солҳои 2022-2026 аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мусобиқаҳои гуногуни футбол дар байни наврасону ҷавонони деҳаву маҳаллаҳо гузаронида мешаванд. ин тадбир агар аз як тараф барои оммавӣ гардонидани варзиш дар байни сокинон заминаи мусоид фароҳам орад, аз ҷониби дигар дар самти беҳтар намудани тарзи ҳаёти солим нақши босазо мегузорад.